нақшаи генералии шаҳри Душанбе дар доираи дастуру сифоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷиҳати ба талаботи шаҳрсозӣ муосир мутобиқ намудани пойтахти мамлакат амалӣ мегардад. дар доираи иқдомоти мазкур навсозии кӯчаю хиёбонҳои шаҳри Душанбе идома ёфта барои сокинон шароити мувофиқи зиндагӣ фароҳам оварда мешавад. татбиқи амалии нақшаи генералии шаҳри Душанбе ки дар доираи иқдому супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷиҳати ба талаботи шаҳрсозии муосир мутобиқ намудани пойтахти мамлакат сурат мегирад боиси ба тадриҷ зебо шудани шаҳри Душанбе гашта истодааст. дар доираи иқдомоти мазкур аз навсозии кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе вусъат ёфта барои сокинон то рафт шароити созгори зиндагӣ фароҳам меояд. дар ин замина тибқи дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби ташкилотҳои лоиҳакашии ҷамъияти саҳумии кушодаи Санёсб ва гурӯҳи лоиҳакашии маркази амалигардонии Равзанаи Ягона бо роҳбарии сардори сараёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе лоиҳае аз навсозии хиёбони Саъдии Шерозӣ ва нақшаи иморатсозии минтақаи маскунии рақами 16 шаҳраки 163 бо назардошти минтақабандии кӯчаҳои Шевченко, Ҷалол Икромӣ, Ҳабибулло Назаров ва кӯчаи Бухоро омода гардидааст. масъулони сараёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе мегӯянд лоиҳае аз навсозии хиёбони Саъдии Шерозӣ дар марҳилаи навбатӣ аз буриши хиёбони Неъмат Қарабоев то кӯчаи Ҷабор Расуловро дар бар мегирад. тавсеяи нақшаи муфассали тарезии хиёбони Саъдии Шерозӣ дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармоишу супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ инчунин муқаррароти яке аз бандҳои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 апрели соли 2017 таҳти рақами 212 яъне тавсеяи нақшаҳои муфассал мебошанд таҳия гардидааст. таҳияи нақшаи мазкур аз буриши кӯчаи Неъмат Қарабоев то кӯчаи Ҷабор Расулов таҳия гардидааст ки инам бошад бо инобати он ки дар тири кӯчаи Садриддин Айнӣ ҷойгир мебошад бо истифода аз санъати баланди меъмории муосир намои биноҳо ба якдигар монанд таҳия карда шудааст. раванди аз навсозии хиёбони Саъдии Шерозӣ аз буриши хиёбони Неъмат Қарабоев то кӯчаи Ҷабор Расулов дар масоҳати 37 гектар дар заминаи иморатҳои кӯнаву фарсудаи феълӣ бо инобати як зумра талаботи асосии меъморию инфраструктурӣ сурат мегирад. дар мавриди тасҳеҳи нақшаи зикршуда ки ду шафати кӯчаи хиёбони Саъдии Шерозиро дар бар мегирад тамоми инфраструктурҳои зарурӣ яъне иншоотҳои иҷтимоӣ, муассисаҳои таълимӣ бо инобати ҷойгиронии комплексҳои иловагӣ, иншоотҳои коммуналӣ ба монанди бунгоҳҳои гармидиҳӣ, трансформаторҳои барқтаъминкунӣ ҷойгир карда шуда дар мавриди татбиқи он тамоми шароити мусоид ба шаҳрвандон муҳайё мегардад. нишондодҳои иқтисодию техникии нақшаи зикршуда бо инобати меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ муайян месозад ки масоҳати қитъаи замини тарезишудаи шафати кӯчаи мазкур 37 гектарро ташкил дода дар мавриди татбиқи пурраи нақшаи иморатсозии хиёбони зикршуда ки бо услуби меъмории миллӣ таҳия гардидааст симои пойтахти азизамон шаҳри Душанбе куллан тағйир ёфта дигаргунӣ ва пешравиҳо зам менамояд. истифода аз санъати меъмории миллӣ дар омезиш бо унсурҳои иморатсозии аврупоӣ дар ҷараёни аз навсозии кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ба он аз ҳар ҷиҳат зебу зинат мебахшад. лоиҳакашон ҳам мегӯянд дар ҷараёни аз навсозии лоиҳаҳои иморатсозии хиёбони Саъдии Шерозӣ ва шаҳраки 163 бо назардошти минтақабандии кӯчаҳои Шевченко, Ҷалол Икромӣ, Ҳабибулло Назаров ва кӯчаи Бухоро ки қисмати ҷанубу ғарбии он бо кӯчаҳои Садриддин Айнӣ ва хиёбони Саъдии Шерозӣ пайваст мебошад, ин талабот пурра ба инобат гирифта шудааст. дар дораи талаботи нақшаи генералӣ ва дастури супоришҳои пешвои миллат ва нақшаҳои чорабинии мақомоти иҷрои ҳукумати дар шаҳри Душанбе ин таҳия кардани яъне ба талаботи имрӯзаи симои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ таҳия намудани бинои иншоотҳо мебошад ки мо дар намои биноҳо ҳамаи унсурҳои миллӣ ва дар омехта бо талаботи имрӯза аврупоиро
ба назар гирифтаем ки ин шаҳрак яке аз шаҳракҳои зебои байни дигар шаҳракҳои ки таҳия шуда истоданд ба шумор меравад. аз нигоҳи фазоӣ ҳам бинед агар шаҳрак дар қисмати марказии он бинои баландошунаи истиқомати маъмурӣ ва ду тарафи он бо биноҳои миёнаошонаи истиқоматӣ ки зери онҳо марказҳои маишӣ, хизматрасонӣ пурра ба инобат гирифта шудаанд ва сокинони ин шаҳрак метавонанд ки бо ҳамаи ин хизматрасониҳо, яъне аз хизматрасонӣ истифода баранд ва чунин қайд намудем ки марказҳои саломатӣ, тандурустӣ, хизматрасониҳои интернетӣ ва дигар шабакаҳою хизматрасониҳо дар нақша аз рӯи талаботи имрӯза ба инобат гирифта шудаанд. яке аз вижагиҳои нақшаи генералии шаҳри душанбе ин бунёди роҳҳои асосӣ ва пайвастшавии он ба маркази шаҳр мебошад. ин ва ба ин монанд тадбирҳо дар самти амалисозии инфраструктураи нақлиётӣ зимни таррезии нақшаи генералии шаҳри душанбе имкон медиҳад ки ҳаракати мӯътадили воситаҳои нақлиёт дар шаҳр таъмин гашта аз ҳолатҳои танбашавӣ пешгирӣ карда шавад. талаботе ки зимни лоиҳаи азнавсозии кӯчаҳои шевченко, ҷалол икромӣ, ҳабибулло назаров ва кӯчаи бухоро низ пурра ба инобат гирифта шудааст. яке аз талаботҳои асосии меъёри қоидаҳои шаҳрсозӣ ва талаботи нақшаи генералӣ ин гузарондани яъне сохтани роҳҳои асосии пайвастшавӣ ба маркази шаҳр, ин кӯчаи бухоро ба кӯчаи ҳабибулло назаров ва тавассути ин кӯча ба яке аз хиёбонҳои калони шаҳри душанбе ба хиёбони ҳофизи шерозӣ таҳия гардидааст ва дар нақша дигар роҳҳои асосӣ ва байни минтақавӣ аз рӯи меъёрҳо бо инобати релефи мураккаби ин минтақа ки сатҳи кӯчаи асосии бухоро ва шевченко аз сатҳи кӯчаи ҳабибулло назаров хеле ҳам баланд мебошад ва дар дигар қисматҳо ин дида мешаванд пурра яъне аз рӯи меъёрҳо таҳия гаштааст. дар ҳудуди шаҳрак дар таррези он зиёда аз 75 бинои замонавии бисёр миёна ва баландошунаи истиқоматӣ ҷойгир карда шуданд ки ин биноҳо дар зери ҳар як бино яъне аз рӯи талаботи имрӯза барои аз байн бурдани танбашавии нақлиёт таваққуфгоҳҳои замонавӣ як дусатҳа дар зери бинои баландошона ва яксатҳа дар зери бинои бисёрошона ҷойгир карда шудаанд. инчунин таваққуфгоҳи беруна низ дар ҳудуди шаҳрак пурра ба нақша гирифта шудааст ва талаботҳои асосии ин яъне дар сатҳи баланд таррезӣ кардани инфраструктураи иҷтимоӣ, нақлиётӣ, муҳандисӣ мебошад. аз рӯи талабот дар шаҳрак аз шумораи аҳолӣ зиёда аз 17 000 нафар муассисаи таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ мавҷуда ва васеъшавии он ва зиёд кардани шумораи хонандагон то 3000 ва боғчаи кӯдакон дар ҳудуди шаҳрак ва сохтмони зери биноҳои баландошуда муассисаҳои томактабӣ ба нақша гирифта шудааст ки шумораи онҳо аз 1500 нафар зиёд мебошад. аз он ки дар қисмати ҷанубу ғарбии шаҳраки азнавсозишавандаи 163 роҳи қатора мегузарад, барои коҳиши садои ҳаракати он минтақаи сабзи муҳофизатӣ пешбинӣ гардидааст. лозим ба таъкид аст ки яке аз талаботи асосии нақшаи генералии шаҳри душанбе ин таъминоти аҳолӣ бо фонди манзил маҳсуб мешавад. дар ҳудуди 40 гектар ҷойгирнамоии 17 000 аҳолиро ҳам зимни азнавсозии кӯчаҳои шевченко, ҷалол икромӣ, ҳабибулло назаров ва бухоро масъулин нишондиҳандаи хуб дар маркази шаҳр арзёбӣ мекунанд. ба мо маълум аст ки имрӯз аз рӯи меъёри қоидаи шаҳрсозӣ дар маркази шаҳр бинобар кам будани заминҳо мо меъёрҳоро аз 300 то 600 нафар расонидаем ва ин шаҳрак яке аз нишондиҳандаҳои хуб, яъне 425 нафар 427 нафар сокинон дар як гектар аз рӯи талаботҳои имрӯза пурра ҷавобгӯ мебошад ва яке аз талаботҳои дигари он шароити мусоид муайё намудан дар худи дохили шаҳрак, яъне гирди атрофи биноҳо ҷойгир кардани майдончаҳои бозии кӯдакон,
варзиши наврасон, ҷойгир кардани партовгоҳҳо, нуқтаҳои партовгоҳҳо, зеристгоҳҳои барқӣ, гармидиҳӣ ва истироҳати калонсолу мебошад, ки дар шаҳрак, дар нақша ин пурра ба инобат гирифта шудааст ва ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ аст. татбиқи нақшаи генералии шаҳри душанбе, ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 апрели соли 2017 бо назардошти васеънамоии маъмурию ҳудудии пойтахт то соли 2040 тасдиқ шудааст, дар заминаи бинову иморатҳои кӯҳнаву фарсудаи аҳамияти таърихӣ ва меъморӣ надошта сурат мегирад. дар ҷараёни амалишавии ин марҳилаи бузурги созандагӣ тамоми талаботи меъморию инфрасохторӣ аз ҷумла васеъ намудани роҳҳо, чароғонкунии кӯча, биноҳои баландошонаи истиқоматию маъмурӣ ва сабзазоркунии атроф, ба талабот мувофиқ намудани хатҳои обу корез, барқу гармидиҳӣ, низоми муосири партовпартоӣ, воситаҳои хизматрасонии дохили биноҳо ва амсоли ин ба инобат гирифта мешавад, то ин ки барои сокинони шаҳр шароити аз ин ҳам беҳтари кору зиндагӣ фароҳам ояд. намунаи самарабахши дар амал татбиқ гаштани талаботи нақшаи генералии шаҳри душанберо имрӯз метавон дар симои кӯчаи Садриддин Айнӣ мушоҳида кард. авҷу сурати бесобиқаи корҳои ободонию созандагӣ дар ин кӯчаи марказии пойтахти мамлакат худ гувоҳи бебаҳси он аст, ки солҳои наздик шаҳри душанбе аз ҳама ҷиҳат ба яке аз шаҳрҳои зебову пешрафта табдил хоҳад ёфт.